салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо якчанд функсияҳои нави иморо нишон медиҳам, ки барои шумо бисёр кӯмаки калон мерасонад, асосан барои духтарое ки дар чат бисёр гап мезананд ё видеозвонок гап мезананд. хоб, ин функсия барои чӣ дар кор? вақте ки шумо дар чат гап мезанед ё ки видеовизов занг зада гап мезанед, бисёриҳо запис кара мегиранд ё скриншот кара мегиранд. агар шумо хоҳед ки ҳамин кор нашавад, ин функсия барои шумо кӯмак мерасонад. барои ин медароем ба профили хидмот, настройки интихоб мекунем. дар инҷа бошад конфиденциалност интихоб мекунем ва якум чат из защита визов интихоб мекунем. дар ҷои аввал чӣ хеле ки мебинен, агар шумо ира гирён кунен, ягон кас чати шумо, яъне смсҳое ки шумо гап мезанен, ай телефони шумо не, ай упара, яъне одаме ки шумо қатиш гап мезана, ҳамон одамам чатро скриншот карда наметона. барои ҳамин ҳама вақт ина гирён монед, агар хоҳем ки чати шуморо ягон кас скриншот накуна. дуюмуш боша, чати шуморо ягон каста падилитсия мекуна, ягон сурат мепартоен ё ки ягон видео мепартоен, дар ҳамин скачат накарда сразу падилитсия мекуна. агар ира гирён монен, падилитсия карда наметона, на сураттона, на видеотона, на смстона, ягон кор карда наметона. ва сеюмуш главни видеовизов, қати касе гап мезанен, запис экран карда наметона. ҳозир бисёри интернетода мебинен ҳамин видеовизофа запис карда мепартоянд, асобина духтарода. агар шумо ҳамира гирён монен, ягон кас шуморо дар вақти гап задан бо видео запис экран карда наметона. барои ҳамин агар хоҳен ҳамин функсияро гирён монен ва шуморо ягон кас наметона ҳангоми видеовизов запис экран кунад. ва имрӯза видео дар бораи ҳамин се функсия буд. агар хоҳен ман дар бораи имо бо якчанд функсияҳои нав биромадагӣ ҳатман видео мекунам. ай шумо фақат дар ҳамин видео лайк мондан, дар комментария фикрҳои худро навистан ва барои дастгирии имо дар канал ҳатман обуна шавен, видеоро ба дӯстои худтон роӣ кунен. ва ба шумо агар яке авиабилетҳои арзон лозим бошад, метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ва бо ҳамин видеои мо ба охир расид. дӯстон, боқӣ сеҳату саломат бошед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо. худоҳофиз.